дастаҳо баъди трансферҳои бузурги худ шоу назди мухлисони хеш баргузор мекунанд. Ин кори муқаррарӣ шудааст ва чӣ қадаре ки презентатсия калон бошад, умед ба бозингар ҳамон қадар калон гуфта мешавад. муаррифии бозингарон зиёд ба вуқӯъ меояд, вале ҳамагӣ чандтои он хотирмон боқӣ мемонад. биёед якҷо ба онҳо менигарем. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. охирин презентатсияи бузург гузариши Килиан Мбаппе ба Реал Мадрид. Пас аз чанд рӯзи ҷашнгирӣ аз қаҳрамонӣ дар Евро, Мадрид дар Бернабеу ба истиқболи Мбаппе ҷамъ омад. зиёда аз 80 000 мухлис ба ин гузариш кафкубӣ карданд ки шояд Роналдуи ҷадид дар Реал Мадрид гардад. новобаста аз нокомӣ дар Евро, ханда аз лабони Мбаппе кандан намешуд ва оиди орзуи кӯдакиаш ҳарф мезад ки дар сафи мадридиҳо бозӣ кардан мебошад. шабеҳият ба гузариши Роналду зиёд буд ва бо шиори ҳала Мадрид тамоми варзишгоҳ ба по хест. акнун ҳамагӣ бозии аввалини Килианро интизоранд ки шояд дар суперҷоми УЕФА гардад. оиди Роналду ки ҳарф задем, рекорди шумораи зиёди мухлисон дар презентатсия ба ӯ тааллуқ дорад. ман ин қадар мухлисро интизор набудам. маҳз бо ҳамаин суханон Роналду сӯи варзишгоҳи пур аз ҳаводорон шокӣ нигариста буд. ин боварнокарданист. Реал мавсими қабл аз онро дар ҷои дуюм баъди Барселона ҷамъбаст намуда буд. аммо бо омадани Роналду шурӯи шоҳигарии Реал дар Аврупо ба қайд гирифта шуд. ҳам трансфер, ҳам презентатсия ва ҳам ҳунари Роналду рекордӣ шуд, чун даста 3 маротиба пайҳам ва 4-умин дар навбат қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо гашт. Роналду ҳамзамон беҳтарин нишонзан бо 450 гол дар 438 бозӣ гардид. дар гузашта бошад ба Диего Марадона муяссар шуда буд ки ин қадар диққат ҷалб кунад. дар вақти баромад аз туннели варзишгоҳ, Марадонаро садҳо камераҳо интизор буданд ки ба навор гиранд ва 70 000 мухлиси дигар дар варзишгоҳ ӯро истиқбол гирифтанд. ӯро мисли легендаҳо дар Наполи пешвоз гирифта буданд ва дар таърих номашро бо ҳарфҳои заррин сабт намуданд. маҳз баъди омадани ӯ буд ки Наполи қаҳрамониро дар серияи А ба қайд гирифт ва мухлисон бошанд ӯро болои сари худ ҷой доданд. меҳри онҳо кам нашуд ва баъди марги Диего соли 2020 Наполи варзишгоҳашро ба номи Марадона гузошт. бозингари дигар аз амрикои лотинӣ ки мисли шоҳ пешвозаш гирифтанд, Артуро Видал мебошад. футболбози чилигӣ ба дастаи нахусти худ Коло-Коло баргашт ва презентатсияи ӯ мисли подшоҳон гузашт. ӯро нахуст бо чархбол ба варзишгоҳ оварданд ва назди 35 000 мухлис болои асп ба намоиш гузоштанд. дар тани ӯ либоси махсус пӯшонида шуда буд ва баъдан дар дасташ шамшери шоҳиро доданд. маҳз бо ҳамин стил ӯ атрофи варзишгоҳ чарх зад. дидани чунин пешвозгирӣ барои ҳамагӣ ҳайронкунанда аст. аммо як сол пеш Арабистони Саудӣ низ диққати калон ба худ ҷалб намуд ва дар презентатсияи бозингарон маросими бузург ташкил намуда буданд. яке аз беҳтаринҳо бошад омадани Карим Бензема ба ин лига гашт. нисбат ба презентатсияи Роналду, Ал-Иттиҳод 60 000 мухлисро дар варзишгоҳи Шоҳ Абдуллоҳ Спорт Сити ҷой дод ва ҳамлагари фаронсавиро тобистони қаблӣ пешвоз гирифт. Бензема ва тӯпи тиллоии ӯро бо тантана ва бо салют атрофи варзишгоҳ манзури мухлисони даста намуданд. ин ҷолиб буд, чунки танҳо 2 моҳ баъд ба бозии аввалини Бензема ҳамагӣ 4 000 мухлис омаду халос. имрӯзам нисфи варзишгоҳи Ал-Иттиҳод ба зур пур мешавад. ба ақидаи шумо презентатсияи кадом бозингар беҳтарин дар таърих ба ҳисоб меравад? ҳатман дар ин бобат дар комментария фикратонро қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.